ассалому алайкум бинандагони арҷманд. гумонам шумоҳо бохабар ҳастед ки аз рӯзи 1 марти соли 2022 тибқи дастури шаҳрдории пойтахт фаъолияти бозори Султони Кабир, маркази савдои Осиё ва бозорчаи Мадад дар шаҳри Душанбе расман қатъ мегардад ва мақомот аз соҳибкороне ки дар ин бозорҳо бо фурӯши маҳсулоти сохтмонӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ барои воситаҳои нақлиётӣ машғул буданд хоҳиш карданд ки дар бозори дигаре ки дар қисмати шимолии шаҳри Душанбе фаъолият дорад бо номи кӯшониён рафта нуқтаҳои савдо бигиранд ва гуфтанд ки барояшон имтиёз ҳамин мешавад ки 2 ё 3 моҳ онҳо аз пардохти ҳама гуна андоз молиёт озод карда мешаванд. 2 ё 3 моҳ. вале фаромӯш аз он мекунанд ки вақте ки як соҳибкор аз як нуқтаи маъмулияш дур бурда мешавад то дар ҷои нав аз нав муштариҳояшро ҷамъ мекунад ки ин на камтар аз 6 то 1 сол вақти соҳибкорро мегирад ва соҳибкор хоҳу нохоҳ зиёни молиявӣ мебинад. шумо ҳам фикр кунед ки як соҳибкоре вақте ки аз бонк қарзе гирифтааст то муштариёни худро ҷамъ мекунад он қарзро аз куҷо пардохт мекунад, чун савдо тиҷораташ дар ҷои нав хоҳу нохоҳ ба мушкилӣ пеш хоҳад рафт. ёдовар мешавем ки пештар аз ин ҳам як бозоре ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо фурӯши маҳсулоти сохтмонӣ машғул буд ва номаш Ҷалҷам буд баста шуд ва он замон низ шаҳрдории пойтахт аз соҳибкорон хоҳиш карда буд ки рафта дар бозори кӯшониён ҷойҳои савдои навро бигиранд. хоҳу нохоҳ соҳибкорон маҷбур шуданд ки ба кӯшониён бираванд ва имрӯз нав якто аз нав муштариҳои худро ҷамъ карда истоданд ва ин бозорро аз нав гардон карданд ба гуфти мардум. вале он чизеаш нигаронӣкунанда аст ки ин анъана шуд ва аллакай мақомот ҳамаи бозорҳое ки бо фурӯши маҳсулоти сохтмонӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ тахассус доштанд дар як бозори дигар таҷаммуашон мекунад, дар бозоре бо номи кӯшониён. ҳоло он ки вақте ки замини як корхона як бозор гирифта шуд бояд барои соҳибмулк иҷозат дода мешуд ки дар дилхоҳ як гӯшае ки мақомот муайян мекунанд рафта дар ҳамон ҷо бозор бикушоянд, бо ҳамон ном бо ҳамон як намуди фаъолият машғул шаванд. вале тавре ки мебинем ин ҷо мақомот дигар кор карданд. соҳибкорон худашон бояд рафта дар бозори нав бо номи кӯшониён ҷой бигиранд ва вақте ки мо имрӯз аз бозори кӯшониён дидан кардем дар шафати он бинои пешина боз як бинои наве алҳол омода шуда истодааст ва мардум дар тараддуди қабул кардани соҳибкорони нав буданд. аз ин бармеояд ки ворисон ё соҳибони бозори кӯшониён аз ин бо хушнудӣ истиқбол мегиранд ва фаъолиятиашон густурдатар ва паҳновартар мешавад. лекин акнун ин ҷо саволи дигаре пеш меояд ки чаро мақомот ба моликон ё худ соҳибони он марказҳои савдову бозорҳо иҷозат надоданд ки дар шафат наздики бозори кӯшониён боз аз нав ҳамон бозорҳои худ ҳамон марказҳои савдои худро бисозанд бо ҳамон номҳо ва онҳо соҳибмулк бошанд. магар ин худи як нав монополия нест? магар ин ҳам як нав аз байн бурдани рақобати солим нест? мутаассифона касе аз соҳибмулкон имрӯз шикоят надорад. ҳама хомӯшона қабул доранд ки бозорашон маркази савдояшон бигузор баста шавад. вале ба хотири чӣ ва ба хотири кӣ? ин аст суоли беҷавоб.